Ассалому алайкум, домлаи муҳтарам. Оё аз интернет, аз Ютуб, Инстаграм пул кор кардан дуруст аст? Хоб, акнун, бародарои азиз, ин масъалаҳо масъалаҳои ҳамин замонавӣ ҳастанд. Оё аз интернет, Инстаграм пул кор кардан, ин бародар пурсидааст. Агар инсоне ки, мисол, дар Ютуб боша ё дар Инстаграм ва дигар сайтҳо, яъне наворҳои исломӣ бипартоя, қироати Қуръон, яъне бипартоя, амри маъруф, наҳи мункар бипартоя, чизҳои, яъне панду ҳикмат, нашидҳои исломӣ, чизҳое ки инсонҳо аз ӯ ибрат мегиранд, чунин чизҳо агар бигзора, албатта барош маън нест, барош дуруст аст, ҳалол аст. Яъне пул кор кардан, то ҷое мо пурсидем аз баъзе бародарҳое ки дар ин шабакаҳои иҷтимоӣ сар кор доранд, гуфтанд, фақат яъне пул кор кардан аз Ютуб, дигар аз рӯи тамошо кардан, ба забони русӣ просмотр мегӯянд, аз рӯи просмотр пул кор мекунад. Агар чизҳои ҳалоли исломӣ боша, албатта маън нест. Ё ин ки баъзе инсонҳо, яъне ба замонавӣ бигӯем, реклама мекунанд, эълон мекунанд, яъне мошинҳое ки мардум аз сарҳад мебаранд ё мошинҳое ки мардум аз Тоҷикистон мебаранд, инҳоро яъне эълон кардан, ё ин ки магазин, як инсони, яъне савдогар магазинша эълон мекунӣ, ки фалон ҷо магазин дар чизҳои арзон аст, аз соҳиби магазин ягон пул бигирӣ, дар ин сурат ҳам маън нест, дуруст аст. Аммо фақат ин, яъне фитнаҳо ва бадиҳое ки имрӯз дар интернетҳо зиёд шудааст, ки ҳамдигарро ҷавоб мегардонанд, ҳамдигарро таҳқиру дашном мекунанд, агар чунин навор бигзорӣ, валлоҳи қасам, ин наворам ҳаром аст, пул кор карданшам ҳаром аст ва дигар яъне чизҳошам ҳаром аст. Албатта, ба шарте агар мақсаду ниятшун ислоҳи ҷомеа боша, дуруст аст, бародарони, аммо агар бад гуноҳ бошад, дуруст нест.